дуруди бепоён, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман, зиёд нафарон савол доданд ки мо чӣ гуна ба воситаи интернет, яъне почта кушоем ва ба воситаи ҳамон почтамон дар хона нишаста ба тамоми вазорат, идора, мақомот, ҳатто ба роҳбари давлат ариза, шикоят, муроҷиатнома пешниҳод кунем. шумо фаромӯш насозед ки асри 21 аст. аксарият инсонҳо ҳатто диплом доранд, дипломи олӣ доранд, дипломҳои коллеҷ доранд ва ҳатто онҳо баъзеаш дар мақомоту идораҳо кор карда истодаанд. саволҳо медиҳанд ки мо электрони почта надорем, чӣ хел кушоем. Ман дар ҳайрат мемонам, бовар кунед, дар ҳайрат мемонам. кушоед ҳатман, агар наметавонед ба назди ягон интернет кафе равед, хоҳишу илтимос кунед, онҳо ба шумо кушода медиҳанд. агар фарзандони шумо истифода баранд ё наздикони шумо истифода баранд, аз онҳо хоҳиш кунед, ба шумо нишон медиҳанд. агар ки набошад, ягон имконият набошад, ман ба шумо каме мефаҳмонам. мана ҳамин, агар ки дар омадед Яндекс, майлрӯ занед, дар ҳамин майлрӯ электрони почта кушода мешавад. нафароне ки медонанд истифода мебаранд, хуб мефаҳманд. нафароне ки умуман савол додед, надоред, истифода бурда наметавонед, ана ҳамин майлрӯ ки кушодед, ана ҳамин создат почта диде, яъне ки кушодани электрони почта зер мекунед. зер ки кардед, мана бинед ҳаминҷа ному насаб омадааст, имя, фамилия, ному насаб менависед, рӯз, моҳ, соли таваллуд менависед, зан ё мард ҳастед, мана инро ишора мемонед ва логин парол мемонед ва рақами телефон мемонед. мана бинед ки инҷа рақами телефони Русия аст. агар ки шумо мана ҳаминҷа зер кардед, тамоми давлат меяд. мана бинед тамоми давлат, дар кадом давлате ки шумо зиндагонӣ доред, ана ҳамон давлатро зер мекунед. ҳамон давлатро ки зер кардед, ана ҳамон рақами ҳамон давлат меяд. ҳамаи давлатҳо инҷо ҳастанд, мана дида истодаед, ҳаматон дида истодаед. баъди ҳамон мана бинед Тоҷикистонам ҳаст. мана вақте ки зер кардед, ана инҷа рақами телефони дар ҳамон давлате ки ҳастед мезанед, бо кодаш менависед ва саздад, мана саздадро зер мекунед. вақте саздадро зер кардед, ҳамон навиштаҷоти шумо пурра ҳаминҷа мебарояд. куҷое хато бошад, нишон медиҳад, хатогиро ислоҳ мекунед ва саздад ки кардед, баъд дигар он тарафаш осон аст ва рафтан мегиред. почта ки кушодед, ҳатман логин паролро дар як ҷо нависед ки фаромӯш насозед, чунки фаромӯш кунед паролро, бо маҷбур ҳастед ки аз сари нав кушоед. ғайри ин ба шумо фаҳмонданиам. саволҳо ба ман шуданд ки вақте ки почта кушодем, чӣ гуна мехоҳем ки ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мактуб пешниҳод кунем, чӣ гуна ба ҳамон идораи, яъне дастгоҳи иҷроии президент мо ариза пешниҳод кунем. масалан бинед, нома ба президент ки навиштаед, анами хел мебарояд. ҳама интернет доред, телефон доред, истифода мебаред. вақте ки баромад, мана бинед, нома ба президент дидед, пурра ин навиштаҷотро мехонед. мана ба забони тоҷикӣ ҳамаш навишта шудааст, ба русӣ не. ном насаб менависед, ҷои кор менависед, кишвар менависед, шаҳр, ноҳия, деҳа, кӯча, бино, хона, рақами телефон ҳатман менависед. анамо электрони почтае ки ҳозир нав кушодед, анамиҷа менависед. дидед, эмайл навистагӣ, ҳамон номи ҳамон логини электрони почтатона менависед, чунки ҷавоб ба ҳамин почтатон равон мекунанд. ҳамон ҷавобро ки равон аминро нанависед, хато мешавад, мактуби шумо намерад. номи мавзӯъро менависед, чӣ мавзӯъ доред, номи матн, мана ҳамин матни худро дар ҳаминҷа менависед. ариза аст, шикоят аст, муроҷиат аст, пурра кӯтоҳ менависед, пурмазмун менависед. баъдан бинед, вибрити файл, ягон ҳуҷҷатро агар хоҳед ҳамроҳи ҳамин ариза муроҷиатон пешниҳод кунед, масалан паспорт ё ки ҳуҷҷати фарзандонӣ ё ки ягон ҳуҷҷати дигар бошад, ҳатман сураташ дар телефони шумо ҳаст, ҳавайро ҳатман гирифта равон мекунед. ва мана бинед, анами код ҳаст, ана коди болоро ворид кунед ба тоҷикӣ. ҳамҷо кодро менависед ва равон мекунед, ирсолро зер мекунед. агар нарафт, дар ягон ҷо хато шудааст, хаторо ислоҳ мекунед, код дигар мешавад, бо аз сар мезанед. инро ҳамагон медонед, дигараш осонтар мешавад. вақте ирсол шуд, ба шумо мегӯянд ки номаи шумо ирсол шуд ва ҷавобро интизор мешавед. ман дар баромади дигарам ба саволҳои дигарон ки ба кадом мақомотҳо чӣ хел ариза нависанд, номи мақомотҳоро ҳатто гуфтанд, чӣ хел ба воситаи электрони почта нависанд. ман дар видеои дигарам ҳатман ба шумо пешниҳод мекунам, интизор бошед ва айни ҳол ба ин саволҳо ҷавоб додам. истифода баред, лайк монед, то ки дигар ҳамватанон низ истифода баранд. дар хона нишаста ҳар як инсон метавонад ба воситаи телефони мобилӣ ба мақомоти дилхоҳаш ариза, шикоят, муроҷиат пешниҳод кунад. бо мо бошед.